Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали мо. Тарзи тайёр намудани торти медовӣ хоҳиши як подписчик мо иҷро шуд. Инаи бакали шакаре ки ҳастай барои оби набот мегӯянд, хали асал тайёр мекунем дар болои газ. Шумо тамошо кунед. 7 дона тухма, қатъи як пиёла шакар ба миксер лат мезанем. Дар 7 дона тухма як пиёла шакар меандозам, нормаш нормалӣ мешавад. Иҷада рецепт мо камтар дигаргуна барои ҳамун барои шумо навор кардам. Роғани алейна қатъи кардистам ба маргаринам мешавад, лекин дига видеомда маргарин буд. Иҷада ман роғани алейна қатъи кардистам. Ин дига намуд торти медови гӯё мешавад. Аин намудам тайёр мекардам, лекин видео кардагӣ набудам. Ай хелша. Иҷада барои оби набот тайёр карданмон, барое ки асал надорем, ба ҳам хали ма мекунам. Иҷада кардистам пешоҳ ба асал мекунам. Оби набот ки об мешавад, болои газа плитада мемонед. Ба як қошуқи калон пури бад не сода меандозем. Бо ним пиёла оби хунука ҷӯшомадагия фарқ надорад. Даруни ҳамида меандозем ки то ки даруни тухм надохтанда сахт нашавад. Ним пиёла об ки андохтен сахт намешавад ба даруни тухмда андохтанда. Анами вақта агар ки об надохта бошен сахт мешавад. Анам хел мезаненша ба миксер, баъд равғана меандозем. Равғана меандозем, разрихлитил орд. Дига ҳичи надора. Торти медови мо ҳамақа чиз дора. Ака тренд шуд и шакар қатъи кардистам, мода шуд. Агани асал қатъи ҳамеша барои ҳами оби набот қатъи бисёри одамо тайёр мекунанд. Барои ҳами оби набота дар комментария нависани ҳадисе одам ки ҳами шакара об мекунӣ, худаш оби набот мешавад. Фарқ надора, ҳамо оби наботам дози чӣ шакар об кунӣ, ҳардуш якай. Баъд фикр кардам, гуфтам ҳами хела инами вақте ки шакара об мекунем ғавс мешавад. Бе ягон об наандохта аввал об мекунем ки худаш хела ғавс ранги оби набот мешавад. Ба ман бар хотири чӣ об меандозам ки даруни ҳами тухмда сахт нашавад, хушрӯяк мешавад. Баъд ҳами хе орча бо чашм мебинем. дӯстони азиз бинен чанд қадр золаи мо мулоимиш анамиқа шавад. Ман камтар сирхтар кардам барои медови сирхчара беҳад ман нағз мебинам, барои ҳами хали кардам. Агар ки ҳамо шакара насӯзонен, ҳами об шуда сразу дар тестатон андозен, намешавад сирхак сафедак мебиёяд. Иҷада ман сразу аввал заварной тайёр кардистам. Ирам як хоҳиши подписчики мо буд ки заварное нишон тиҳен. Ина аз сараш та охирша нишон метиҳам. Ним литр ширда, 1 стакан шакар меандозем, 2 дона тухм, 3 қошуқ орд, 3 қошуқ кукурузни крахмал. Анами хел ҳамаша аралаш кардан мегирем. Шири хунук да аввал, вақте ки ҳамаша аралаш мекунем, баъд плитатона гирон мекунед ки шири гармда ҳал намешавад, тухмо баъд мепазад. Ина бинед ҳамаша ман аралаш кардам, баъд плитара гирон мекунам. ҳозир ҳамҷа шир ях буд, плита куштагӣ буд. Инам ҳамаша аралаш мекунем, як хел мешавад. 3 қошуқ орд, 3 қошуқ кукурузни крахмал. Ина 1 стакан шакара, 3 қошуқ орд, 3 қошуқ кукурузни крахмал. Бо дар экран менависам, хай осон фаҳм шава шумода. Ним литр шир қатъи. Ина тайёр шуд. Вақте меҷӯша ғавс меша, худаш тайёр мешавад. Сразу ман камтарак ҳаво хеле хунуктарак шуд. Дар ами вай гирифтам, тарелка гирифтам, болоша салафан кардем, мепӯшонем ки то ки хеле қоқ нашавад. хоҳем дар холодильник монед, нахоҳем ами кухни хунук боша, ҳамихе меиста. Тайёр шуд заварной крем. Ана ака заварнои мо хунук шудан мегирад, мо золачаҳоро тунук мекунем. 7 золача, 7 дона тухми средни буд. Агар тухми калон боша 7 донада бо 8 золача мешавад. Размери 26 ма кардистам. ҳозир ҳамиҷа торти медовира тухмои майда майда боша, бисёртар мегирен, 8-9 дона мегирен. Ака я ҳами оилаи нормалида ба саям қаторд. Бо ягон маъракада каданӣ бошен 10 дона мекунен, торти калони ба листи одил мешавад. 9-10 дона тухм. намҷа якта бо кальсиё ҳозир хали болошда мемонам ки ку размери кальсиё ҳаста ё не. Вақте ай барош зиёдӣ мекуна, ай пароҳош мо крошка мекунем. Ма ба каталка даже тунук мекунам, ҳамон қадр сист буд золамон орд қатъи,
хеле хушрӯ мебиёяд, барое ки ва даст камтар хеле пасту баланд мебиёяд. Инам хеле чен кардам, духовкада мемонам 180-200 градуста баланди баъд намонен и коржи медови тезтар мепаза ба ҳамон хотир. Ва ҳамаша оддӣ карда фаҳмоду музика намондум. Дӯстони азиз ки шумо фаҳмед, барои бисёр торти медовиро партофтам, бо хоҳиш шуд ки як бори дига хушрӯтар бо нишон тиҳен ҳама ҷоша ба нозукиҳош. Ҳамин торти майдачаам боша гуфтан мешава. Ман ба хотири шумо ҳамин размери средниша кардам. Ина ҳам хеле бумагара мемонен, тефлоновияй камтар хеле килёнка борияй. Чихел ягон ҷошда намечаспа. Анам хеле сахт меҷиқем мебраша. Оз ман як даста наштеста, инам хеле сахт ҷиқидам, кругли брид. На, инош бо барои крошка мешава. Крошкара сраза гармогар майда кунен хубтарай. Вақте ки камта ханак шуд, бо камта сахттар мешава, қин мешава. Иҷода гирифтам ман 250 грамм маслаи сливичнира, фоизнокиш баланд боша, ба дар ҳарорати хона мулоим шудагӣ айда, хеле сахт шудагӣ нест ки вақте ки хунук боша, агар хеле сахт боша занен мебра. Нами креми заварнойша хушрӯ нигоҳ кунен, бисёр савол шудагӣ буд. Ман ҳамин хеле оста камтар мошинисти скорости видеоро остатар кардам ки шумо ба ҳазар бифаҳмед. Вақте ки заденам камтар мулоим об шуд, сафед шуд, як қошуқ андохтан мегирен заварной крема. Яке абора намеандозен. Баъде ки камтар ҳал шуд, якҷоя шуд крем, ба мондагиша андозен ҳамаша. Ба дасти чапа ман андохта натонистестам, дӯстони азиз. Ягон кор ман ба дасти чапа карда наметонам. Ина яқа андохтам, арала шуд. Баъд ҳамаша андохтам. Баъд кушони малако нимташа андохтам. Хоҳен яктаам андозен мешава. Нимтадам ширини хушрӯ шуд, барои заварноймон ширинак буд. Крем, и кремат буд чанд чизи дига дар даруни эклерда истифода бурда мешава. Ина коржои торт 7 дона шуд. 7 дона корж, размери 26. Креми мо бисёр чиз дода. Наполеон, торти Наполеон дам дар корай, ам хеле крем истифода бурда мешава. Вай бисквито дам мекунан, ҳатто ай ҳами крем. Беҳад креми бамаза ҳай ҳами заварной маскавс кушонка. Бинед? Даже гул монда мешава, сахтаки хушрӯай. Ана тортмона сар мекунем чинданша, сборка торт меган ба русӣ. Ана мехел қандов тайёр кардам. Кам тарак тайёр кардам, барои бисёри баъд намекунам қандова. Ба шоткам хамешакам ҳамаи ҷошда яхел шава. Барое ки торти медови ба заварной худш тезда питатса мекуна. Шарт нест ки бисёри баъд қандов кунем. Бе қандовам мешава. И торти мо тез тайёр шуд, барое ки ами як хеста ами торта тайёр кардам, бо барои кӯдакҳо гуфтам ба бегара бихӯранд. Ина кремша бинен, анамиқа нормалия, бисёри бадам накунед. Питатса мекуна, ҳам қашан хушрӯ мешава. Хай дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгиритон, барои суханҳои нағзтон. 2 рӯз влог нашава мепурсен. Ҳазор раҳмати калон. Камтар маззамон набуд, ҳама хотир овозом гирифтагиай маълумай ба фикрам да ҳами навор. Барои ҳами видео дертар шуда истай, дӯстони азиз, ҳаракат мекунам ки бисёртар пухтупазу тезтар шава. Лайка фаромӯш накунен, аз шумо ҳичи намерава. Лайкмонӣ бесплатна ҳай. Монен лайка, то ки пешравии канал шава. И лайк савол метиҳам барои чи? Лайк барое ки видео паделица мешавада, дига одамо дам меброя, ёру рафиқои шумо да шумо тамошо кардаген, лайк мондаген ва ёдам меброя. Бисёр шиносои шумо да меброя ва ҳама каса ки тамошо кунанд, видео бисёр просмотр мегира, мода фоида дора. Дӯстони азиз, подписатся накардагиҳо ҳатман подписатся кунед. Барое ки мехоҳед канали мо навигариш бисёрай тамошо кунед. Пухтупазай аксарияти видеои ма барои шумоай бонувони азиз, ки ҳар намуд ҳамихе шириниҳо, таомҳои болаззат. Савол буд ки шумо
ширинӣ бисёр мепазем, таомам пазем, ки мо бинем ҳар хела таомҳои нав ба нав боша ё таомҳои миллиро ҳам боша мешавад. Ман кӯшиш кардистам, ки ҳам хӯриш боша, ҳам таом боша ва ҳам ширинӣ боша. Ҳамаи чизе, ки мо ҳами истеъмол мекунем дар ҳами зиндагӣ, ҳар намуд хӯрокҳои болаззат баҳри шумо ман пешкаш мекунам. Ҳар кас ба ҳар хел тарз тайёр мекуна ҳами хӯрокаву шириниро, бо хай тарзи ини ма кадагӣ маъқул шава тайёр кунем. Влоги ба музика кардам, бисёриёда маъқул нашуд, ки музика нашавад. Барои ҳама музикаро моно ман паст мемонам, ҳам тамошода камтар приятне меша музика боша. Анам хе крошкаро дар гармиш ман тез майда мекунам. Аввал вай хунукиш мекардам, камтар қиинтар буд. Як-ду бор дар гармиш кардам, ки осонтар шуд. ҳозир ман бисёр чизои пухтупазкунӣ надорам, дӯстони азиз. Насиб иншоалло ки гирифтам, бо камтар видео интереснитар меша. Ҷое ки ҳами пухтупазкунӣ хушрӯ боша, беҳад бо шавқ тамошо мекунанд тамошобинонам, ҳам ҳами вақти пухтанда ҳами ҳар як одаме ки худаш пазанда боша дар ҳами кухни хали бо ҳавас мепазида ҳама чизи ҳами кондитерскиро дошта боше. Ма бениҳоят нағз мебинам пухтупаза, ба ҳамон хотир канали ма пухтупаз дора. ҳавас ки дорам, чиқqa шавқ доштам, ай ҳамон пешк ё торт мепухтам, прага мепухтам, медовый мепухтам, бисквит мепухтам. ҳами шавқ ки боша, ҳатман любой бонуи тоҷик метавона пухтан. ҳама одаме яке дидагим, ки умуман пухта наметонист, ёд гирифтаги ҳар як намуд чизе ки мепаза, бо як хел одамон наметонанд. Барои ҳамо осонай бонувони азиз, барои шумо ҳамаи заҳматҳои мо. ин ҳами хел торти мо суб сирхаки хушроомад. Золаш да сиёҳакай хамираш вақте мепазин анам хел сирхак мешавад. Агар ки сирхи бад накунем, бо сафедча мебӯяд. ҳами хелиш хиёлам, ки дар медови аппетитни мебӯяд сирхак. бо чизе ки шумо да маъқулай комментарияда нависен. ҳатман вақт соаташ омад, ман тайёр карда барои шумо пешкаш мекунам. 1 соата дӯстони азиз ман торта бо хоҳиши фарзандо буридам. Беҳад хоҳиш кардан 1 соат питатса карда буд. Неким ҳами 1 соатдам мулоимакай. Буридандам хеле мулоим. Набинед? Кремшам ҳам хеле нормальне. И бо 1 сутка биста крема ҳамашда мекаша мегира бо питатса мекуна. раҳмат барои тамошотон дӯстони азиз. То охири навора бо мо бошен. навори ҷолибай барои шумо. ҳама намуди ҳунарҳои худро баҳри шумо пешкаш кардистем. тамошобинони азиз, ҳозир аптека ҳам омадам. Гирифтам, укол гирифтамшон. Спиртая. Цефтраксон куда гирифтам. Уколшо мекунам, ака нашуд. Температураша намефурай. Хай пахта ҳай мукалтин гирифтам. бо хела дору дига гирифта будем ҳастай. ҳозир иҷода я открытий магазини корейский шудай. чиз хурданиёи корейский бошад. гуфтам ҳалолай ҳаромай намерем хайр дадан дар додан мо магазинда як хлеб ёфтем. ҳама хлеба харида будем. як дона будай ҳарчира. ҳозир иҷода ина МУРГ гирифтам. мурға духовкада мариноват мекунем. ҳозир вақт шава нишонтон метиҳам, мариноватш мекунам. ба картишка дар духовка мекунем. иҷода печен гирифтам гудакода. нам хали печенако бо ина намуди печено фақат бананашон гирифтам гудакода. ва худам да ҳами ҳалваи семечкаги беҳад нағз мебинам. вай гирифтам. намқа харид кардем. ҳозир дамқа хунукай нағд омадам. ина дӯстони азиз тарзи тайёр намудани соус барои мурғ ва ношки
акарачка ношкинев акарачка соевӣ соуса инам ха андохтам 1 пиёла бори намак мурч зира баъд чеснока майда кардам дар нӯшда андохтам намака гуфтам баъд аралаш мекунем ҳама хел мурғда мешакем даже ҳами тайёркардагимон соуси тайёркардагимон умуман питаться накарда пешакӣ маринавад кардагӣ нестем намха мурғора об кардама ҳама хел дар болоашон мешакам бениҳоят маззааш ба мазза мебиёд. Дӯстони азиз, ин навора ма ай болош овоз мондагиам барое ки навор пештарак буд маззаи ира мо хӯрдем хай касе ки тайёр куна баъд мефаҳма аҷоибот ба мазза мебиёд. Вақте ки душанбеда будам ҳозир якиҷадан ягон намуд салату зерабою ҳеҷ чӣ гӯё надорем да мо ки вақте ки тирамода омадем ҳеҷ якун кадагиам набудем акун душанбеда ки будагӣ монда ҳама хел ҳама зерабой ам хеле чизо буд ба зверабой қатъи ман маринавад мекардам ваям аҷоиб ба мазза меомад моҳирам ба зверабой маринавад мекардам духовкада иҷада анами хел соус тайёр кардам анами соевӣ соус беҳад чизи ба мазза ҳай салатода меандозам ҳама хел мурға маринавад мекунем ҳатто картошкарам ба ҳами соевӣ соус маринавад кардам мурға ма камтар мепазам баъд картошка меандозам инам хе камта духовкада пух дӯстони азиз 180 градуста мондум ки насӯза духовкаи мо беҳад қувомун баландай баъд и тарафша тов додам тарафи дигари мурға баъд картошкорам хе чиндам ҳамаи ҷошта бо болошонда аи тарафи акарачкара тарафи чапанагиша бо ай сарам хе соус мешакем ба дӯстони азиз раҳмат барои дуоҳотон дар влоги пешина беҳад дуои нағз кардан ҳазор раҳмати калон мо ай ҳами омадагимон ами қазоқистон ҳавои ҳамиҷа нафурид ҳама ҳамсояҳо ҳама касаланд худмам касалам умуман гӯё ҳами ҳаво нафурид мардака мегум нашавам ма мерам и ҳаво ай омадагим 4 бор шуд мо касал мешем ба таспу ба сулфаю ба гриппу ҳамхали ё иммунитети ма паст шудага ё ҳами ҳавои ҳамиҷа нафурид намха дӯстони азиз бо як саволи дига буд зайнаба гуфтанд ки шумо да монанда чанд бор шуд бисёри одамо менависанд ҷавоб доданем ва фаромӯш мешава ҳами савол да ма ҷавоб дим фақат амхе бо охирон болошда пиёз кардем дӯстони азиз ҳами пиёзшам гап занам пиёза болошда мондему 10 минути дига истод мебардорем авқота баъд зайнаба зайнаб ҳами зайнаба диден мара дидагиед ҳай мешава ягон рӯзе ки ман ягон сурат ма мемонам дӯстони азиз ва худ ма ҳоли нишон доданӣ нестам ҳозира шуда барои иҷозат нестай барои худ ма нишонтӣ хай яке 10,000 подписчик шава нишон метим да канал барои ҳамо подписатсия кардан гирен то ки ҳавасманд шаванд яке иҷозат метиҳам мода барои нишонтӣ яке хали постоянно нишон доданӣ нестам дар влого ҳаракат мекунам ки яке иҷозат метиҳанд барои пешравии канал шумо ҳатман подписатсия кунед ва зайнаба гап чанд ҷо рафт зайнаба ҳами диден ҳами марам гӯё дидагиен дӯстони азиз зайнаб беҳад мада монандӣ дорад чашмои мо ҳами хел чашмои калон барои ҳами чашмои зайнаб бениҳоят монандай ҳами чирта лица мегӯянд ку ҳамон монандай зайнаб инам хел дӯстони азиз беҳад хӯроки болаззатай шуморам тайёр кунен бихӯренам хеле хӯрокҳои болаззат ина ҳамсояҷони ман барои ман орзуқ рой кардай ранги пончикчай беҳад орзуқҳои бамазза чандташа чашидам раҳмат ҳамсояҷон ки ҳама хел дар бемориҳои моро ба назар гирифта як чизам ки рой куна гап дар чизе несту ҳама хел одам дар дари ҳамсоягӣ хела шод мешавад инам хел дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон худованд ҳар яки моро дар ғарибӣ нигаҳбон боша беҳад ҳамсояҳои хуб дорам ҳамсояҳои мо бисёрш тоҷиканд худованд ҳар яки моро нигаҳбон боша тамошобинони азиз ҳамаи подписчикое ки канали моро нигоҳ мекунанд дар паноҳи аллоҳ бошен то наворҳои оянда.